агар ки мо ин неъматҳои додаи ӯро шуморем, шумурда наметавонем, чунки онҳо бениҳоят зиёданд. хушбахтии ҳақиқӣ дар шукргузорӣ кардан аз неъматҳои бепоёни холиқи меҳрубон аст. аз ин зиндагие ки дорӣ ҳеҷ гоҳ манол, зеро ин зиндагии ту орзуи миллионҳост. касе дар ёди хонаи боҳашамат, касе дар орзуи ҷойи хоб, касе дар ёди хӯрокҳои болаззаттарин, касе дар орзуи бурдаи нон, касе дар ёди пойафзоли замонавӣ, касе дар орзуи пои равон, касе дар ёди зиндагии орзуҳо, касе дар орзуи зинда мондан, касе дар ёди фарзандони беҳтарин, касе дар орзуи фарзанддор шудан, касе ёди ҷойи кори беҳтару хубтар, касе дар орзуи кор ёфтан, касе ёди ҳамсари хуб шудан, касе дар орзуи хонадор шудан. аҷиб аст зиндагии инсон. мо доим ҳушу фикрамон ба он чизе овора аст ки надорем, аммо як бор фикр намекунем ки чӣ қадар доро ҳастем. аз он чизе ки дорӣ шукргузор бош, то худованд аз он беҳтару хубтарашро диҳад. як бор хуб фикр кун ки чӣ қадар доро ҳастӣ. ман бовар дорам ки дороиҳое ки ту дорӣ ба қиматтарин арзишҳои дунявӣ иваз кардан намехоҳӣ. магар мехоҳӣ ки чашмони биноятро ба $100,000 фурӯшӣ, гӯшҳои шунавоятро ба $100,000 фурӯшӣ, пои равонатро ба $100,000 фурӯшӣ, қалби дар tapишатро ба $100,000 фурӯшӣ. ин гуна неъматҳои бешуморро бардавом метавон гуфт ки ту намехоҳӣ онҳоро ба ягон чиз иваз намоӣ. аммо мутаассифона инсоният он чизе ки дорад дар назараш наметобад. эҳсос кардӣ ки чӣ қадар доро ҳастӣ? пас шукргузор бош. фаромӯш накун то он даме ки қалби ту дар tapиш аст, ҳамаи чиз дар зиндагии ту шуда метавонад. муҳим боварии туст. саломат бош.